ҳар кас дар зиндагӣ мақсад дорад, ҳадаф дорад. умуман мақсади шумо чист? дар ҳамин зиндагӣ чӣ мақсад доред? мақсад доред, надоред? инсон бояд мақсад дошта бошад. бемақсад ҳаёт на он қадар ширин аст. мо пеши худ мақсад мегузорем ва аз дунболи мақсади худ мешем ва ба мақсади худ мерасем. мақсадҳо бисёр, аммо аз ҳама муҳимаш бояд ки коре кунем ки фоидаи мо зарре ҳам бошад ба ҷомеа расад. аз ҳама муҳимаш ҳамин аст. ба соҳибкорони мо чӣ маслиҳат доданиед? чун агар бинем як варзишгари муваффақ бошад, дигар ҳама варзишгарон, яъне ки як чемпионро бубинанд, кӯшиш мекунанд равиши ӯро бигиранд, кӯшиш мекунанд аз зиндагии ӯ то ки чизеро ба худ омӯзанд, вале онҳо шавқовар аст, маслиҳати ӯро мегиранд. ростӣ ман ҳар чӣ дидам аз додан дидам. дар дунё ду қавмият ҳаст, яке диҳанда ва дигаре гиранда. шумо кӯшиш кунед аз нафарони диҳанда бошед, аз ҷумлаи диҳанда бошед. ва ин ба монанди онест ки мо як донаи гандумро ба замин мепошем ва он бузург мешавад ва хушиҳои бисёр меандозад. он чӣ ки медиҳед ҳамон аз они шумост. он чӣ ки дар шумост ӯ аз шумо нест. ҳар ки омад ба ҷаҳон аҳли фано хоҳад буд. он ки пояндаву боқист худо хоҳад буд. ростӣ гоҳ-гоҳ ман бисёр хаста мешавам дар баъдан чизҳо, кору фаъолият. аммо шумо хастагии худро дар чӣ мебинед? дар кадом ҳолат хаста мешавед? ё чӣ гуна хастагӣ? вақтҳои охир аз суханони мардум, аз гапҳои мардум. чун бегона гӯяд аҳамияте нест, аммо худӣ мегӯяд ба қалби инсон мезанад.